بسم الله الرحمن الرحيم. После того, как наступит время, необходимо совершить омовение и подготовиться к намазу. Намерение. Я намереваюсь выполнить 2 раката фарда утренней молитвы. Такбиратуль ихрам. Мусульманин поднимает ладони до уровней ушей и произносит первый такбир. Аллаху акбар. Кияма. После совершения такбира молящийся складывает руки под пупком так, чтобы правая рука обхватывала мизинцем и большими пальцами запястье левой руки. Данное положение называется кияма. В этом положении молящийся читает дуа Субханака. Субханака Аллахумма ва бихамдика ва табарака исмук ва та'аля джаддук ва ла илаха гайрук. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Руку. Аллаху акбар. В данном положении желательно 3 раза произнести про себя восхваление Аллаху. Субхана раббиял азим, субхана раббиял азим, субхана раббиял азим. Самиа Аллаху лиман хамидах. Выпрямившись окончательно, молящийся произносит: Раббана ва лакал хамд. Следующим действием является земной поклон, сажда. Аллаху акбар. В данном положении желательно 3 раза произнести про себя восхваление Аллаха. Субхана раббиял а'ля, субхана раббиял а'ля, субхана раббиял а'ля. Совершив сажда, молящийся садится на бедра, поджав левую ступню под себя, а правую оставив вертикально, как она была при сажда, пяткой вверх и пальцами в сторону киблы. Аллаху акбар. В данном положении желательно дважды произнести про себя слова прощения. Рабби гфирли, рабби гфирли. Затем молящийся совершает второй сажда. Второй сажда выполняется таким же образом, как и первый. Аллаху акбар. Субхана раббиял а'ля, субхана раббиял а'ля, субхана раббиял а'ля. Первый ракат молитвы считается выполненным. Второй ракат. Аллаху акбар. Кияма. Второй ракат совершается точно таким же образом, как и первый, вплоть до второго земного поклона. Молящийся складывает руки под пупком так, чтобы правая рука обхватывала мизинцем и большими пальцами запястье левой руки. Бисмиллахир рахманир рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Ар-рахманир рахим. Малики яумиддин. Ияка на'буду ва ияка настаин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. Руку. Аллаху акбар. В данном положении желательно 3 раза произнести про себя восхваление Аллаху. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. Выпрямившись окончательно, молящийся произносит: ربنا ولك الحمد. Следующим действием является земной поклон – сажда. الله أكبر. В данном положении желательно 3 раза произнести про себя восхваление Аллаха. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Совершив сажда, молящийся садится на бедра, поджав левую ступню под себя, а правую оставив вертикально, как она была при сажда, пяткой вверх и пальцами в сторону киблы. الله أكبر. В данном положении желательно дважды произнести про себя слова прощения. رب اغفر لي، رب اغفر لي. Затем молящийся совершает второй сажда. Второй сажда выполняется таким же образом, как и первый. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. Ташахуд. После совершения второго сажда молящийся садится на бедра таким же образом, как в промежутке между двумя земными поклонами, и произносит ташахуд. التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Салават. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Таслим. После прочтения салавата молящийся поворачивает голову направо и произносит таслим. السلام عليكم ورحمة الله. Затем таслим совершается налево. السلام عليكم ورحمة الله. С окончанием таслима молящийся выходит из состояния молитвы. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام.